إن الحمد نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бародарон ва хоҳарони иззатманд, имрӯзам ки бошад, чанд масъалаеро ба самъи шумо гӯшзад медиҳам дар бобати тавҳид, яъне шинохти Парвардигор. Ин шинохти Парвардигорам, ақида ҳам, тавҳидам беҳад дарси муҳим. Ҳар бародар, ҳар хоҳар, иншоаллоҳ, ки гӯш кунад, ба худ бардошта мекунад. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Дӯстам, агар вақт дошта бошӣ, дар бобати тавҳид ҳозир сухан мекунам аз китоб, иншоаллоҳ. Агар вақт дошта бошӣ, иншоаллоҳ, истода сабр кунӣ, гӯш кунӣ, беҳтарин мешавад. Аллоҳи меҳрубон ҷазои нек насибтон кунад. Парвардигори меҳрубон амал кардан ба Қуръон, ба суннати Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам мову шуморо насибу рӯзӣ бигардонад. Омин. Имрӯз аз китоби Хулосатулмасоил ба самъи шумо, дӯстон, чанд масъалаҳои муҳимеро дар бораи ягонагии Худованд. Имрӯза дар бораи ягонагии Худованд ба шумо суҳбат мекунем. Алҳамдулиллаҳ ва кафо вассалоту вассаламу ала саййидина ва набийина Муҳаммадил Мустафо ва ала олиҳи ва асҳобиҳ. Аммо баъд, якум, ақида. Тамоми ҷаҳони нестӣ ва нопойдор буд. Худованд олами ҷаҳон ва ҷаҳониёнро ба қудрати комили худ ба вуҷуд овард. Ҳамаи ҳамин дунёро Худованд ба қудрати азамагии худаш чӣ кор кард? Офарид. Ҳечи набуд, Аллоҳ ҳамаи ҳаминро чӣ кор кард? Ба қудрати худ офарид. Ақидаи дуввум: Худо якка аст ва ягона ва ӯро мисл ва монанде нест. Ӯ бекас муҳтоҷ нест ва тамоми оламиён ба дарбори бениёзи ӯ ниёзманданд. Ӯ аз касе зоида нашуда ва касеро ҳам назоида, ӯро зан ва фарзанд нест. Парвардигори меҳрубон яккаву ягона ҳаст, мислу монанд надорад. Ӯ ба касе муҳтоҷ нест ва тамоми оламиён муҳтоҷи Парвардигор ҳастанд. Аллоҳ ба ҳеҷ махлуқаш муҳтоҷ нест. Касеро назоидааст ва аз касе ҳам таваллуд нашидааст ва зану фарзанд интарӣ надорад. Аллоҳ аз инҳо муназзаҳ аст. Ақидаи сеюм: Худованд ҳамеша ва ҳаст ва ҳамеша хоҳад буд. Ҳамеша буд ва ҳаст ва ҳамеша хоҳад буд. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Судайс, дӯстам, агар, иншоаллоҳ, сабр дошта бошӣ, гӯш кунӣ, иншоаллоҳ, беҳтарин мешавад. Бисёр дарсҳои муҳима. Ақидаи чаҳорум: Ӯ зинда ва бар ҳама тавоно аст, ҳеҷ аз илми ӯ берун нест. Аллоҳ ҳамеша зинда аст, марг бар Аллоҳ нест, аз илми он берун нест. Ҳамаи бандаҳо, махлуқҳо, ҳар касе ҳар чизе ки мекунад, ҳатто як мӯрча дар шаб қадам мезанад, ӯ аз илми Аллоҳ холӣ нест. Ҳеҷ чиз аз илм берун нест. Ҳама чизро мебинад ва мешунавад ва сухан мегӯяд. Сухани он монанди сухани махлуқ нест. Чӣ гуна ки Худованди Мутаол ба ҳазрати Мусо сухан кардагӣ, ӯ ранги сухани махлуқ нест. Бигем, ки чӣ хел ки махлуқ овоз дора, ҳарф дора, Аллоҳ ита нест. Он тавре ки зоти худаш медонад, ба ҳазрати Мусо сухан гуфт. Мо ба ӯ имон дорем, ба сухани махлуқ чиш карда наметонем, мислу монандаш карда наметонем. Махлуқ нест, ҳар чӣ хоҳад мекунад ва ҳеҷ кас наметавонад ӯ иродаи ӯро боз дорад. Ҳар чӣ Худованд бикунад, дар қудрати худаш аст, мекунад, кас манъ карда наметавонад. Фақат зоти он қобили ибодат аст, бар бандагони Худо меҳрубон аст, аз ҳама уюб ва нақс пок аст. Ӯ фақат хос ибодати Аллоҳ аст, ғайри Аллоҳ ҳеҷ каса ибодат карда намешавад. О, саломат бошед. Иншоаллоҳ, ки ҳам гӯш кунӣ, ҳам савоб мегирӣ, ҳам як чиза мефаҳмӣ, иншоаллоҳ. Фақат он зот қобили ибодат аст. Фақат ибодат бояд Аллоҳа кунем, ғайри Аллоҳ дар пеши ҳеҷ кас сар сажда накунем. Бар бандагони худ меҳрубон аст. Аллоҳ зоте аст, ки меҳрубон аст. Бандака ҳамиқа ҷурм мекунад, ҳамиқа гуноҳ мекунад, гуноҳша мебахшад, ба ӯ муҳлат мед. Аз ҳама уюб ва нақс пок аст. Худованд пок аст, ягон айбу нуқсон надорад. Наъузу биллоҳ, ягон кас нақс гуфта ба Парвардигор гуфта наметавонад. Бандагони Худоро аз тамоми офат нигаҳ доранда аст. Аллоҳи Мутаол ҳама бандаҳоро нигаҳ медорад. Агар Аллоҳ ба ҳоли худат бигзорад, дар як рӯз чун чӣ гап ба сарат меояд? Ҳамаро Аллоҳ руководит мекунад. Ҳатто баданта нигаҳ кун, ки рагу пайвандат чӣ хел кор мекунад, чӣ хел кор мекунӣ, чӣ хел рӯзи дароз медавӣ, шаб хоб меравӣ, боз саҳар мехезӣ, ҳамаша контроль зоти ақдаси Аллоҳи меҳрубон мекунад. Ақидаи панҷум: Худои иззат диҳанда ва хоркунанда аст, холиқи тамоми коинот аст. Худованд иззатдиҳанда ва хоркунанда аст. Баъзе бандаҳоша иззат метавад ва баъзе ки ношукрӣ мекунанд, куфрони неъмат мекунанд, дар куфр, ширк мераванд, онҳоро чӣ кор мекунад? Ва бо Худованд чӣ мекунад? Баъзе бандаҳоро иззат метаҳад, шараф метаҳад, ҳам шарафи дунё, ҳам охират. Ва холиқи тамоми коинот аст, халқкунандаи тамоми коинот аст Аллоҳи меҳрубон. Касе ӯро пайдо накарда, балки пайдокунандаи тамоми ҷаҳониён аст. Ҳеҷ кас гуфта наметавонад, ки Аллоҳ фалон чиз, фалон чиз пайдо кардааст, наъузу биллоҳ, балки ҳамаи ҷаҳон Аллоҳ пайдо кардааст. Ақидаи шашум: омӯрзандаи гуноҳон аст, рӯзе диҳандаи махлуқот аст ва кам ва зиёд рӯзӣ ба қудрати ӯст. Нигаҳ ки банда ҳамин қадр гуноҳ мекунад, гуноҳ кӣ мебахшад? Фақат Аллоҳ мебахшад. Ғайри Аллоҳ ҳеҷ кас гуноҳ бахшида наметавонад. Бо мега, рӯзидиҳандаи махлуқон аст. Ҳама ризқу рӯзӣ бандаҳоро Аллоҳ метаҳад. Ҳатто як кирм дарам тай баҳр, дар дуруни сангам боша, Аллоҳ дар ҳамҷа ризқша чӣ кор мекунад? Мебара, мерасонад. Ҳатто дар ҳамун тай баҳрам ризқша Аллоҳ чӣ кор мекунад? Мебара, мерасонад, ба қудрати ӯст. Ақидаи ҳафтум: бо адл ва инсоф аст. Худованди Мутаол бисёр ҳалим ва бурдбор аст ва иҷобаткунандаи дуоҳо аст. Худованд бо адл, бо инсоф аст. Агар ҳозир ҳамин қонуне ки Аллоҳ дар мақсад ки ҳамқа банда гуноҳ мекунад, бандаро муҳлат метаҳад, мебахшад, гуноҳҳоша сатр мекунад, агар ҳамин қонуна дар дасти як махлуқ бута, ӯ махлуқ дар як рӯз ҳамаро нест нобуд мекунад. Лекин Парвардигора азаматию раҳимиша нигаҳ кун, ки ҳамин қадр ба банда чӣ кор мекунад? Муҳлат метаҳад, то ки банда чӣ кор кунад? Боз бигардад. Ҳама ин чия? Ҳама ин қудрати Парвардигори меҳрубон аст. Бо адл ва инсоф ва бо ҳалим ва бурдбор аст ва иҷобаткунандаи дуоҳо аст. Бо ҳар бандаҳо розу ниёзшона ба Парвардигор мекунанд, мақсад, ҳама мушкилотшона пеш Парвардигор мегӯянд, Парвардигор чӣ кор мекунад? Гуноҳонро мебахшад. Ғайри Аллоҳ ҳеҷ кас, мақсад, гуноҳҳоро бахшида наметавонад. Фақат дуоро қабулкунанда Парвардигори меҳрубон аст. Ақидаи ҳаштум. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Ақидаи ҳаштум: ӯ бар ҳама ҳукмфармо аст, ҳеҷ касе бар он ҳукмфармо нест. Ҳама бар ҳамаи ҷаҳон Парвардигори меҳрубон чи ҳукмфармо аст, ҳеҷ кас бар он ҳукмфармо нест. Ҳеҷ кас гуфта наметавонад, ки ман ҳукм мекунам, ки Парвардигор ин кора кунад, Парвардигор он кора кунад. Ҳеҷ кас гуфта наметавонад ва қодирам нест ба ин. Ва ҳар коре мекунад, аз ҳукми холӣ нест. Ҳар коре ки мекунад, ҳар ҳукме ки мекунад, охи, ҳар кореро ки Парвардигор карданӣ мешавад, аз ҳукм холӣ нест. Дурусткунандаи корҳо ҳама ӯст, зинда мекунад ва мемиронад. Авсофи ӯро ҳама медонанд, ки Раззоқ аст ва Ғаффор аст ва Саттор аст ва ғайр ба зоти он касеро дастрас нест. Нигаҳ кун, ки Парвардигор нақша мекашад, дар нақшаш ҳеҷ камбудие нест. Мақсад, ҳамқа нақшае мекашад, ҳамаш туғрӣ меравад. Банда нигаҳ ки нақша мекашад, чанд ҷо хатогӣ мекунад, лекин зоти Парвардигор нигаҳ ки нақша мекашад, ҳамаи нақшаш чӣ мешавад? Туғрия. Нигаҳ ки дар бадани одам чанд та раг ҳастай, одам чӣ хел мехоба, боз саҳар мехеза, одам кор мекунад, рагу пайвандаш кор мекунад. Ҳайвона нигаҳ кун, ки алаф мехӯрад, боз шир метаҳад. Ҳамаи ин дар қудрати Парвардигори меҳрубон аст. Салом, иншоалло, ҳам дуо кунанда бошед. Ақидаи нуҳум: Худованд тавбату тавбакунандаҳоро мепазирад ва мустаҳиқи подшоҳҳоро подшоҳ медиҳад ва ҳидояткунандаи ӯст. Бо Худованд тавбаи бандаҳо, ғайри Аллоҳ ҳеҷ кас тавбаро қабул карда наметавонад. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Хуш омадед, бародаро. Агар иншоалло бисёр дарси муҳимаеда, ҳам бо мефаҳмед, савоби як чиз ба худтон мегиред. Бо тавбапазир кия? Фақат зоти ақдаси Парвардигора, ки тавбакунандаҳоро мепазирад, мега, ва мустаҳиқи подошро подош медиҳад. Ҳар касе, мақсад, намоз хонди, рӯза гирифтӣ, дасти хайр кардӣ, падару модарро ёрдам кардӣ, бо чӣ метаҳад? Савоб метаҳад. Ва ҳидояткунанда ӯст. Фақат Аллоҳ ҳидоят мекунад. Агар Аллоҳ ҳидоят карда натавонад, мо як каса топугӯйро насиҳат кунем, аз дасти мо ҳеҷ намеояд. Фақат ӯ зот агар бихоҳад, ҳидоят мекунад. Ҳеҷ аз дасти мо намеяд. Дар ҷаҳон ҳар чӣ воқеъ мешавад, ба фармони ӯ. Дар ҷаҳон ҳар чӣ гап хабар мешавад ва ҳама ба фармони ӯ, зоти Парвардигор. Дар Қуръон ҳам ҳаст як ояе, ки Худованди Мутаол мефармояд: أستعيذ بالله، ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله. Ҳеҷ чиз ба фарзанди инсон ва бефармони ӯ барге аз шохаҳои дарахт намерезад ва зар бефармони ӯ ба ҳаво намеравад. Нигаҳ кун, ки ҳатто ҳамин барги дарахт, барги дарахта ҳамун бефармони Парвардигор чӣ кор намекунад? Намеғалта аз замин. Ҳатто ҳамин шамол, як бигем, ки як хока аз замин бе иҷозати Парвардигор намебардорад. Ҳар чизе ки мешавад, ҳар офат, ҳар гапу хабаре ки мешавад, ҳамаш дар иродаву дар илми Аллоҳ ҳастай. Ақидаи 10-ум: ӯ намехобад ва пелеке намезанад. Парвардигора хоб нест, ҳамчунон ки Ояталкурсия мехонем ку: سنة ولا نوم. Зоте аст, ки ӯро хоб намегирад. Парвардигор хоб надорад. Аз нигаҳдории тамоми олам хаста. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ, хуш омадед. Аз ӯ намехобад ва пӯк намезанад, аз нигаҳдории тамоми олам хаста намешавад, ҳама чизро дар қудрати худ дорад, дорои ҳама сифоти камоли ӯст ва аз айб ва нуқсон муназзаҳ аст. Нигаҳ кун, ки банда иқа кор мекунад, монда мешавад, бефара мешавад, корра мепартояд, мега: «Гизала шидам, иташидам». Лекин ҳамин ҷаҳонро нигаҳ кун, ки ҳамта Худованд тов метаву бандаҳоро тавбашонро мепазираву иш таваллуд, уш мемираву иш ризқша мехӯраву и гап хабар мешава, иҷа ҷанг мешава, ита мешава, ҳамаи ҳамира руководить мекунад Аллоҳи Мутаол. Нигаҳ кун, ки бо ӯра зоте ҳаст, ки ӯра хоб намегирад, зоте ҳаст, ки аз илми ӯ ягон чиз холӣ нест. Ҳамаи ҳамира кӣ мекунад руководить? Парвардигори меҳрубон, ки мо ӯра ибодат мекунем. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ, хуш омадед, бародарҷон. Иншоаллоҳ, ҳар касе ки агар сабр кунӣ, иншоаллоҳ, гӯш кунӣ, бисёр дарси муҳим аст ақидае, ки ҳар мусалмон бояд ира бидонад. Иншоаллоҳ, беҳтарин мешавад. Хоб, ҳар пеш омадагие, ки дар олам ба вуқӯъ меояд, чӣ хуб ва чӣ зишт, Худованди Мутаол қаблан онро дониста ва медонад ва тибқи донистаи худ онро ба вуқӯъ оварда ва инро тақдири илоҳӣ меноманд. Ҳар чӣ одам бад мекунад, кори бад пайдо мешавад, кори хуб пайдо мешавад, ҳамаша Аллоҳ ба илмаш медонад ӯра. Пайдо ношидааст, Аллоҳ аллакай ӯра медонад. Ҳар кори хубе мешавад, ҳар кори баде мешавад, Аллоҳ ӯра ба илмаш медонад, меномад. Ва дар пайдо кардан ба розҳои зиёде аст, ки ҳар касе ба он пай намебарад. Ӯ илми Аллоҳа, илми ғайби Аллоҳа, ғайб ҳеҷ кас намедонад ӯра. Ақидаи 12-ум: Худо бандагони худро оқил ва ирода офарида, ки ба воситаи он ҳар кори хуб ва бадро ба ихтиёр ва иродаи худ анҷом медиҳад. Худованд бандаро офарид, бо ақлш дод, роҳҳоро нишон дод, роҳи рост, роҳи бад. Банда ба тавассути ақлаш ихтиёр мекунад: ӯеш роҳи роста мегирад, ӯеш роҳи бада мегирад. Ҳама бар ҳукми тақдираш равонанд, ба ҳар сӯе ки мехонад давонанд, Мавлавӣ мега. Мақсад, ӯе ҳаст, нигаҳ мекунӣ, амали солеҳ мекунад, ҷанната барои худ ихтиёр мекунад, ӯе ҳаст, амалҳои куфр мекунад, дӯзаха барои худ ихтиёр мекунад. Худованд шумо ҳам нигаҳбон бошад, дуогӯ бошед, иншоаллоҳ. Ва баъд ихтиёр ва иродаи худ анҷом медиҳад, вале инсон қудрати офариниш дар корҳоро надорад ва ҳама афъолро Худованд халқ намудааст. Аз кори бад норозӣ ва аз кори хуб хушнуд мешавад. Ина бо баъзе масалан, ки инсонҳо арақ мехӯранд, ҳар кори ҳаром мекунанд, мегӯяд, ки Худованд дар тақдир монд. Ина ҳамиро мегӯяд: нигаҳ кун, ки банда дар офаридани корҳо қодир нест, ӯ ҳамаш дар қудрати Аллоҳ аст, лекин Аллоҳ бандаро ақл додагие. Банда агар кори хуб кунад, Аллоҳ подош метаҳад, агар кори бад кунад, ҷазош метаҳад. Лекин Аллоҳ ба кори неки мо, мақсад, мо намоз мехонем, садақа мекунем, дасти як каса, рӯзаву намоз, ҳама амалҳои солиҳа мекунем, Аллоҳ аз мо розӣ аст. Вақте амали бад, намозӣ мекунем, бетавфиқӣ мекунем, дигар корҳои ҳаром мекунем, Аллоҳ аз ин норозӣ аст. Ин кори кардагимо, аз ин кори кардагимо чия? Норозия. Аз кори хуб мо розӣ мешавад, аз кори бад мо норозӣ мешавад. Халқ аз кори бад норозӣ аст. Ақидаи 14-ум: ҳеҷ чиз дар бар Худо лозим ва воҷиб нест, ҳарчанд меҳрубонӣ аз фазли ӯст. Мегӯяд, ки ҳеҷ чиз бар Худо лозим ва воҷиб нест, мақсад, ҳарчанд меҳрубонӣ. Мақсад, нигаҳ кун, ки Парвардигор ҳам фазлу карам дорад, лекин ҳеҷ чи гуфта наметавонед, ки чиз ба Аллоҳ лозим, ҳамин чиз ба Аллоҳ воҷиб меҳрубонӣ кунад, ҳамин чиз ба Аллоҳ лозиме, ки ба бар мо раҳм кунад. Ита гуфта наметавонӣ. Ақидаи Ақидаи 15-ум: паёмбарони бисёре барои роҳнамоии махлуқот фиристода, ки аз ҳама гуноҳ пок ва муназзаҳанд. Шумо ононро ба худ маълум аст ва бас барои исботи садоқат ва ҳаққоният аз даст ва забонашон корҳо ва суханони ба зуҳур пайваста, ки дигарон аз кардани он корҳо ва гуфтани он калимот оҷизанд ва инҳоро мӯъҷиза мегӯянд. Худованд бо пайғамбарҳое офарид, ки онҳо ба худ мӯъҷизаҳое доранд, ки мо ба онҳо имон дорем, ба хотири даъват, ба хотири тавҳида дар рӯи замин расондан ба махлуқот. Худованд чӣ кор кард? Равонш кард. Аввалашон ҳазрати Одам алайҳиссалом ҳастай ва охирашон ҳазрати Муҳаммади саллаллоҳу. Аввали одам ҳазрати Одам буд, охир пайғамбарҳо ҳазрати Муҳаммади Мустафо саллаллоҳу алайҳи мебошад. Ва баъзе аз онҳо бисёр машҳуранд, мисли ҳазрати Нуҳ алайҳиссалом, Иброҳим алайҳиссалом, Исҳоқ алайҳиссалом, Яъқуб алайҳиссалом, Юсуф алайҳиссалом, Довуд алайҳиссалом ва Сулаймон алайҳиссалом, Айюб алайҳиссалом, Мусо алайҳиссалом, Ҳорун алайҳиссалом, Исо алайҳиссалом, Илёс алайҳиссалом, Ясаъ алайҳиссалом, Лут алайҳиссалом, Идрис алайҳиссалом, Зулкифл алайҳиссалом, Солиҳ алайҳиссалом, Ҳуд алайҳиссалом ва Шуайб. Ақидаи 16: пайғамбарҳо ҳамаш як нестанд, баъзеш ай баъзеш бо болотара ва аз ҳама болотар дараҷа рутбаи ҳазрати Сайидино Муҳаммади Мустафо саллаллоҳу алайҳи васаллам аст, ки охирини ҳама аст ва баъд аз эшон касе ба пайғамбар мабъус намешавад то қиёмат, ҳарчанд инс ҷин бошад, набии онҳо аст. Пайғамбари Худо охирини пайғамбар, пайғамбарҳои ҳам инсонҳое, ҳам ҷинҳое. Баъди пайғамбар дигар пайғамбарӣ ба хотима ёфтагӣ. Ҳар касе даъвои пайғамбарӣ кунад, ӯ инсон ҳатмӣ аз ҳамун даҷҷолҳое, ки пайғамбар мо шуморо хабар додагӣ, аз онҳо аст. Ақидаи 17-ум: пайғамбари мо ҳазрати Мустафо саллаллоҳу алайҳи васаллам дар ҳолати бедорӣ бо ҷасад шараф шариф аз Макка ба Байтулмуқаддас ва аз он ҷо то ҳафт осмон ва аз он ҷо то ҷое, ки мақсуди Парвардигор буд, бурда шуд. Пайғамбар Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам шаби Меъроҷ ба ҷасадаш, баъзеҳо ҳастанд, ки мегӯяд, ки не, пайғамбар дар хобуш рафт, не, ин нотуғрия. Пайғамбар ба ҷасадаш, ба бедориш ба Байтулмуқаддас бурда шуд, аюҷа ай Байтулмуқаддас ва ба осмонҳо, ба Сидратулмунтаҳо рафтанд, ба Байтулмуқаддас ва аз он ҷо то ҳафт осмон ва аз он ҷо то ҷое, ки мақсуди Парвардигор буд, бурда шуд ва сипас ба Макка баргардонида шуд ва инро Меъроҷ мегӯянд. Меъроҷ ҳаста ку, меъроҷ мехонем. Ақидаи 18-ум: Худованд як махлуқро аз нур офаридааст, онро аз назари мо пинҳон карда ва онро фаришта мегӯянд. Ҳамин малоикаҳоро чӣ мегӯянд? Малоикаҳо ай рӯшанӣ офаридагӣ шуданд, яъне ай нур ҳастанд. Онҳо зану мард нестанд. Ҳамон фариштаҳо ай чиянд? Ай нур. Нур гуфта равшаниро мегӯянд. Назари мо пинҳон карда ва онро фаришта мегӯянд ва бисёре аз корҳо ба онҳо супурда шудааст ва онҳо нофармонии Худоро намекунанд. Онҳоро Худованд бисёр чӣ кардагие, муваккал кардагие, ки баъзеш ба борону, баъзеш мақсад, ки ба бандаҳову ба ҳар кор Худованд офаридааст. Онҳо саркашӣ намекунанд, ба хотире ки онҳо нафси шаҳват надоранд ва он чи аз тарафи Парвардигор ба эшон дастур бирасад, онро анҷом медиҳанд. Аз миёни онҳо чаҳор фаришта баргузидатар ва машҳур: аввалан, ҳазрати Ҷибрил алайҳиссалом, дуввум, ҳазрати Микоил алайҳиссалом, сеюм, Исрофил алайҳиссалом, чаҳорум, ҳазрати Азроил алайҳиссалом, ки ин чор малоикаи муқарраб аст. Ақидаи 19-ум: Худованд якка махлуқ аз оташ офаридааст ва аз назари мо пинҳон карда. Бо Худованд як махлуқе офаридааст, ки ӯ оташ аст ва аз назари мо пинҳон карда ва онро ҷин мегӯянд. Онҳо чиянд? Ҷинҳо ҳастанд, ки оташанд. Дар миёни онҳо хуб, бад, муъмин ва кофир аст. Ҷинҳо ҳам муъмина, ҳам кофира, ҳам ҷини хубай, ҳам ҷини бад. Хуб, бад, муъмин ва кофир аст. Аз ҳама шариртар ва машҳуртар Иблис, яъне шайтон аст. Аз ҳама палидтар шу ҳамун ҷинора шайтона, ки Иблис алайҳи лаъна. Ақида: мусулмон вақте хуб ибодат кунад ва аз гуноҳ барҳар бошад ва муҳаббати дунёро аз дил берун кунад ва муҳаббати Худованд бошад ва муҳаббати дунёро аз дил берун кунад ва бар нақши қадами Пайғамбар Қадам бардорад, дӯсти Худо мешавад. Инсоне, ки дар вақти намоз намозша бихонад, аз ҳароми Худо дур бошад, фақат такя ба дунё накунад, ӯ бандаи маҳбуби Худо мегардад, дӯсти Худо мешавад ва ин касро валӣ мегӯянд. Ӯ валӣ гоҳе корҳое ба вуҷуд меояд ва сар мезанад, ки аз дигарон сохта нест, ва инро каромот мегӯянд. Каромоти авлиё ҳақ аст, мо ба ин имон дорем. Ҳамчуноне ки фиқҳи акбарда мегузарад, ки баъзе авлиёе ҳаст, ки шабрӯз ибодати Аллоҳ мекунад, аз ҳаромҳо дур аст, ҳамеша ба тақво ҳаст. Он ҳамеша чӣ кор мекунад? Бисёр намоз мехонад, рӯза мегираву амали солеҳ мекунад. Баъзе каромотҳои ай ӯ меяд, ки ай баъзе бандаҳо намеянд. Ин инсона чӣ мегӯянд? Авлиё мегӯянд. Мо ба авлиёи Худоам чӣ кор дорем? Ба каромоти ӯ ҳам имон дорем, ки назди Парвардигор бисёр боарзиш аст. Ақидаи 21-ум: валӣ ҳарчанд қудрат ва манзалат ба пешгоҳи Парвардигор ояд, ба банӣ намерасад, ба набӣ бигем, намерасад. Агар авлиё ҳарчанд пайғамбар намерасад. Ақидаи 22-юм: вале ҳарчанд дӯсти Худо бошад, вақте ки ба ҳавоси худ бошад, пойбанд ба шариат лозим аст ва ҳеҷ ибодате аз он соқит намешавад ва аз маосӣ парҳез намудан бар он лозим аст. Алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Хуш омадӣ, бародарҷон. Гӯш кунед, иншоаллоҳ, барои ҳаматон зарурӣ ҳаст ин дарсҳо. Ақида ҳаст, тавҳида ёд бигиред, бародаро. Мега, ки агар ҳарчанд, мега, ҳамун авлиё, ҳамун валии Худо, агар, мега, чанде бо ибодатам боша, ӯ ита вақти намоз шава, баъзе намозҳоро хоб бура, бигем, ай гардани ӯ соқит боша, не, ё баъзе гуноҳҳоро бикуна, бига, ки ман ин гуноҳа мекунам, ман валиюм, ай калайма соқитай, не. Агар гуноҳ куна, барои гуноҳ Худо иқобаш мекунад. Намозам дар гардани мо чӣ хеле ки фарзай, дар гардани авлиё ҳам ки бошад, дар гардани фарзай. Чӣ хеле ки рӯза дар гардани мо фарзай, дар гардани авлиё ҳам фарзай. Ягон чиз ай гарданаш соқит намешавад, агарчи аз он корҳо хориқ. Ақидаи 23-юм: ҳар касе ба хилофи шариат ислом қадам бардорад, он дӯсти Худо нест, агарчи аз он корҳои хориқулода сар занад. Ҳар касе ки даъвои авлиёгӣ кунад, лекин рафтору кирдораш хилофи шариат бошад, намози панҷвақта нарава, намоза панҷ вақта дар вақташ нахона, ҳар чизи ҳарома бихӯраву ҳар хел ҷодугарӣ кунад, ӯра мо гуфта наметонем. Ақидаи 24-ум: барои авлиё баъзе аз розҳо дар ҳолати бедорӣ ё хоб мункашиф мешавад ва онро кашфул мегӯянд. Агар мувофиқи шариат аст, мақбул ва агар мухолифи шариат, мардуд мебошад. Масалан, баъзе авлиёҳое ҳастанд, ки дар хоб, баъзеош дар баъзе каромотҳое мебинанд, ки агар ки ҳамон авлиё побанди шариати Худо бошад, ба Қуръону ба ҳадис равиш дошта бошад, ӯро чӣ мегӯянд? Каромот мегӯянд, ӯро қабул дорем. Агар рафтаву побанди шариат набошад, пайрави Қуръону суннат ки набошад, ӯро мардуд меномем. Ақидаи 25-ум: Худо ва Расул тамоми масоили диниро муфассал, иҷмолан баён намуда. Ҳоло аз тарафи худ чизе баён кардан ва дин гуфтан бидъат аст ва бидъат гуноҳи бузург аст. Худову пайғамбар чизе ки дар дин буд, ҳамаро баён кардагиянд, ҳамаро 100% расондагиянд. Имрӯз мо ҳақ надорем, ки чизоеро дар дин чӣ кор кунем, биёрем, ҷорӣ кунем. Мақсад, бигем, ки иниш ай дина, иш ай дина. Ҳама ё мега, бидъатай ва бидъат гуноҳи бузург аст, мега. Ақидаи 26-ум: Худованд ба воситаи Ҷибриил алайҳиссалоту вассалом китобҳои зиёде аз осмон бар пайғамбарон нозил фармуда, то ҷомеи башарро ба роҳи рост ҳидоят намояд. Дар миёни онҳо чаҳор китоб бисёр машҳуранд. Ба ҳазрати Ҷабраил чӣ кор кард? Тавассути ҳазрати Ҷабраил китобҳо, саҳифаҳо равон кард, ки китобҳош аз ин қабил ҳастанд: якум, Таврот, ки ба ҳазрати Мусо алайҳиссалом нозил шуда; дуюм, Забур ба ҳазрати Довуд алайҳиссалом; сеюм, Инҷил ба ҳазрати Исо алайҳиссалом; чорум, Қуръони Маҷид ба ҳазрати Муҳаммади Мустафо саллаллоҳу алайҳи васаллам. Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам ва Қуръон охирин китобе аст, ки нозил шуда ва то қиёмат аҳком аст. Мардумони гумроҳ дигар куቱби осмониро тағйир ва табдил ва Қуръони Маҷидро ба ҳифозати Худованд ҳар гуна даст худкӯбӣ маҳфуз ва муслим аст. Ҳеҷ кас чӣ кор карда наметавонад? Қуръони Парвардигорро дигаргун карда наметавонад. Худованд худаш гуфта: «Инна наҳну наззална ва иннаҳу лаҳофиз». Ҳеҷ кас Қуръонро чӣ карда наметавонад? Дигар карда наметавонад. Ақидаи 27-ум: ҳар касе пайғамбари мо ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалламро дида ва ба эшон имон оварда ва бар имон вафот намуда, онро саҳобӣ мегӯянд. Пайғамбарро дидааст, дар суҳбат шидааст, ба ӯ имон овардааст, ӯро чӣ мегӯянд? Саҳобӣ мегӯянд. Асҳоби Пайғамбар тамоми дорои фазоил ва дараҷоти зиёде ва ҳама эшонро дӯст доштан нишонаи имон аст ва нишонаи имон аст. Дӯст доштан нишонаи имон аст ва он чи дар миёнашон аз низоъ ва ихтилоф ба вуқӯъ омад, ба эҳтиёти комил ва бисёр муаддабона нисбат ба онон кушуд ва аз ҳама бузургтар чаҳор саҳобаанд. Байни саҳобаҳо ихтилофҳое кишид. Мақсад, вақте китоби таъриха мехонем, ҳамта таъриха мехонем, дар ягон саҳоба таассуб карда наметавонӣ, бигӯӣ ин ини саҳоба ин тари одами бад буд, ини саҳоба ин тари, наъузу биллоҳ, итари гуфта наметавонӣ, балки мегӯӣ байн кард, тари ихтилофҳо буд, иш иҷтиҳод кард, хато кард, уш мақсад ҳақ буд. Ҳамчи хеле ки китоб мегӯяд, ай пеши худат гуфта наметавонӣ. Ва аз ҳама бузургтар чаҳор саҳобаанд, ки аввал ҳазрати Абубакри Сиддиқ разияллоҳу анҳу, ки ҷонишини Пайғамбар гузашт ва пойҳои дини ислом, ки ба воситаи муртад шудан гурӯҳе ва ихтилофи гурӯҳи дигар дар шараф аз ҳам пойбанд шудан ба мазбут ва мустаҳкам гардонидан сабаб халифаи аввал номида шуд ва аз ҳама уммат бартар ва дар болотар аст. Якум ҳазрати Абубакр халифаи дуввум ва баъд аз эшон ҳазрати Усмон разияллоҳу анҳу халифаи сеюм ва баъд эшон ҳазрати Алӣ разияллоҳу анҳу халифаи чаҳорум мебошад. Ва даврони хилофати ислом бар ҳазрати имом Ҳусайн разияллоҳу анҳу хотима пайдо намуд. Ақидаи 28-ум: саҳобаи Пайғамбарро дараҷа ва бузургӣ ба ҳадде аст, ки бузургтарин авлиё ба мақом ва мартабаи кӯчактарин саҳоба намерасад. Ҳарчанд ҳам авлиёи сахт ҳам боша, ба кӯчактарин саҳоба баровард мешавад. Ақидаи 29-ум: издивоҷи мутаҳҳароти Пайғамбар ва авлодашон қобил лоиқи таъзим ва такрим аст ва дар миёни авлод аз ҳама тар ҳазрати Фотима ва дар миёни азвоҷи мутаҳҳарот аз ҳама бузургтар ҳазрати Хадиҷа ва ҳазрати Оиша разияллоҳу анҳу мебошад. Аз фарзандои Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам муҳаббат доштан дар кор, аз ҳама бузургтаршон Фотима разияллоҳу анҳу аст, аз азвоҷи мутаҳҳарот Хадиҷа модармон ва ҳазрати Оиша разияллоҳу анҳу. Ақидаи 30-ум: имон. Вақте имон гуфта мешавад, ки он чи Худо ва Расул гуфта, ҳамаро рост дониста ва ба ҳамин яқин комил дошта бошад. Ҳамин имон ҳамун имонеро мегӯянд, ки ҳарчи Худованд овард, равон карду Пайғамбар гуфт, ҳамонро рост ки бидонӣ, ҳамонро чӣ мегӯянд? Имон мегӯянд. Бошад, дар гуфтаҳои Худо ва Расул шак кардан ё онҳоро дурӯғ шумурдан ё дар онҳо айб тарошидан ё мазоҳ ва масхара кардан куфр аст. Ё бигӯӣ, ки ҳамин ай назди Худо нест, Пайғамбар ай пеши худаш оварда, шаку тардид кунӣ, амал куфр аст. Ақидаи 31-ум: матолиб ва возеҳ Қуръон ва ҳадисро қабул накардан, балки ин тараф ва он тараф задан, тибқи хостаи худ тарҷима ва тафсир намудан бединӣ аст. Мегӯяд, ки мега ҳадис мегӯяд, ки чӣ хел масъалаи муҳима баён киса. Масъалаи 31-ум: мутолиб ва возеҳ равшани Қуръон ва ҳадисро. Қуръону ҳадиса мо ба тарзи худмо, ба чӣ тавре ки маъқулмо, агар ҳамта тафсир кунем, Қуръона чӣ тавре худмо тафсир кунем, ин амали бединӣ аст. Ақидаи 33-юм: гуноҳ ҳарчанд бузург ки гуноҳро гуноҳ бидонад, имон аз байн намеравад. Боракаллоҳу фикум. Агар инсон ҳарчанд гуноҳ кунад, ҳамин гуноҳро то ҳалол надонад, аз имон аз байн намеравад, балки заиф мешавад. Ва ноумед аз раҳмати Худо куфр аст. Ноумед аз бигӯяд, ки ман тамом, Худо мана дигар намебахшад, ин амал куфр аст. Бояд ки ҳамеша муъмин умедвор бошад аз раҳмати Аллоҳ. Ақидаи 34-ум: аз касе ғайб пурсидан ва ба он яқин кардан куфр аст. Ягон каса пурсӣ, ки ту ғайба медонӣ, бигӯ: «Ҳо, медонам», бести гӯш кунӣ, ҳамин куфр аст. Ғайба ғайри Аллоҳ касе намедонад, ҳеҷ касе намедонад. Албатта, ба воситаи ваҳй ба анбиё ва ба воситаи илҳом ба авлиё аз алоими ба авоим баъзе чизҳо маълум мешавад. Ин ғайба фақат Худованд ба баъзе пайғамбаро мефиристод, ки ба мӯъҷиза, ба баъзе авлиёҳам, ки каромот да Худованд илҳом метаҳад. Ақидаи 36-ум: барои шахси муайян кофир гуфтан ё лаънат кардан кабира аст, магар он касе ки Худо ва Расул ном бурда ва лаънат карда бошад. Ҳар касе ки муъмина, Худову Пайғамбар, ӯ барои муайян кофир гуфтан ё лаънат кардан, ин амал чия? Гуноҳи кабира аст, магар касеро ки Худову Пайғамбар лаънатш гуфта бошад. Афсӯс, ки имрӯза дар ҷомеа бисёр аблаҳу ҷоҳило ҳастанд, ки ҳамдигар лаънат мегӯянд, кофир мегӯянд. Ё ба воситаи сифати ом ба ин наҳва бар кофирон ё золимон ё дурӯғгӯён лаънат карда ба ҷиҳати ибрат гуноҳ нест. Ақидаи 37-ум: вақте инсон бимирад, хоҳ дар қабр дафн шавад ё на, назди он ду фаришта меоянд, ба яке Накир ва ба дигар Парвардигори ту кист ва динат чист ва пайғамбарат кист ва дар бораи ин шахс, яъне Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам, чӣ мегуфтӣ? Агар майит аҳли имон бошад, ҷавобу савоб медиҳад, ки Парвардигор Аллоҳ ва динам Ислом ва пайғамбарам ҳазрати Муҳаммади Мустафо саллаллоҳу алайҳи васаллам мебошад. Баъд барояш ҳар гуна оромиш ва осоиш муяссар мегардад, ба ин кайфият, ки аз биҳишт рӯзона ба қабраш боз шуда, ҳавои сарди биҳишт ва бӯи хуши он ворид қабр гардад ва бӯи он ба машоми майит мерасад ва дар натиҷа бар истироҳати хубе мепардозад. Ва агар майит беимон бошад, наъузу биллоҳ минҳо, дар посухи ҳама саволот мегӯяд: «Намедонам ва иттилоъ надорам», ва дар натиҷа муаззаб мегардад. Муаззаб гуфта, азобаш метаҳанд. Тазкираи ин кайфият ба мардум маълум мешавад ва зиндагон аз ташхис додани он оҷизанд, монанди ин ки шахсе дар ҳолати хоб чизҳоеро мушоҳида мекунад ва бедор аз он чизҳо бехабар аст. Дуруни қабр ба ӯ чӣ мегузарад, ӯро ҳеҷ маҳал ҳис карда наметавонӣ, чӣ гуна ки дар хоб ҳар як чизеро мебинӣ ки. Ақидаи 38-ум: субҳ ва шом қароргоҳи амвот ба онҳо нишон дода мешавад. Биҳишт мақоми худро ки мебинанд, бар шодӣ ва сурури онҳо афзуда мешавад. Ҳар субҳу шом ҳамо рӯҳҳоро чӣ кор мекунанд? Нишон метаҳанд, ки оқибат гиҷо мере. Афзудан ва аҳли дӯзах ки мақоми